ҳама салом алейкум бардора, хуш омадем ба канали Сем Шарипов. Бо шумо ҳастам автори канал Муҳаммад Шарипов. Замона хеле ҳам пеш рафтестай. Сония ба сония тараққиёт дар ҳама соҳаҳо шидестай. Аз ҷумла дар соҳаи валюта. Як чанд сол пеш аллакай тамоми ҷаҳонда паҳн шид ва бисёр одамо медонанд дар бораи криптовалюта. Лекин мутаассифона мардуми мо на ҳама медонанд ва на ҳама бо чунин инструмент сару кор доранд. Мисол мегирем канали ProfTG ки 108 подписчик дора аз ин қадар видеоҳои полезна. Бидроем бародор дастгирӣ кунед ва маълумот ба худтон метавонед дастрас карда дар бораи умуман криптовалюта, дар бораи биржаҳо, Bybit, Binance чия, криптовалюта худаш чия, блокчейн чия, дар P2P чӣ хелсон кор карда метавонед. Вале барои баъзеҳо калимаҳое ки ман гуфтам, терминое ки ман гуфтам тамоман ношинос ба назар мерасанд, лекин ин бародаро инструменти асрай. Бидроем бародаро канали бесплатная подписаться карданаш ва тамошо карданаш. ProfTG, ссылкаш дар якум комментарий закрепить шудагиай, қати ссылка Telegram ва дар описание ва дар подсказка даиҷа ёки даиҷа мондаги. Яъне ки бардор имрӯз сешанбе, яъне ки бояд видео мешид аз рубрикаи антидаҷол. Бале, ман рубрикаи антидаҷол як ҳафта пеш сёмка кардагим. ҳоло набуровардамша дар бораи одаме ки бо ҳамун тӯҳматҳои пешина будагӣ но камтарак тағйирот дора ва дар ин ҷарам бо таҳдид кардастан қати лангуливу рамзия. Қабулум кунед ЛГБТ кума блес мег мадлиҳи амир аюда бошем барои маву сабак неста ки яъне ки ман ира худ мебарор нишонтон метам, но ҳоло дар бораи не ҳоло дар бораи чӣ ба ин рубрикара яъне ки ҷоша иваз кардем барои он хотире ки ҳаст чизе ки аз ини рамзияву лангулидан важнитар, яъне кору боре ки бо Фаластину Израил рафтеста. Шумо дидестем порчаҳои видеоҳоро дар Telegram канало, кстати ссылка Telegram канали мо дар якум комментарий закрепить шудагиам. Дар Telegram канало дар баъзе сайтҳо як кас мебурояд мисол мардуми Израил хестай ба тарафи власти худша, як тараф дигараш мебурояд ҷанг баҳс мешавад, як тараф дигараш мебурояд мега мардум да як чизи ҷамъ нест. Чӣ гап шидеста? Яъне ки дар ин видео бардор дар бораи ҳамаи гап мезанем. Оё сулҳ мешава? Кияй противи сулҳ? Кияй тарафдори сулҳ? Сулҳ ба кадом хотирай? Чӣ ба мардуми Израил противи власти худаш хестестай? Рубрикаи SM News. ва дӯстон ҳатман фаромӯш кардан дар кор нестай ширкати Парвоз Авиара. Ин ширкат ба шумо имконият метавад ки тавассути самолёт ё ин ки мошини майда ба граница гузашта биёен барои тахт кардани ҳуҷҷататон албатта ва ҳамчунин билетҳои ҳавопаймо доранд ба тамоми ҷаҳон бо нархи дастрас. Парвоз Авиа. Политикаи Израил ба фикри сарҷамона омада розӣ шида наметавонанд ба пешниҳоди Амрико. Яъне ки пешниҳоди президенти Амрико Ҷо Байден оне ҳастай ба Израил ки роҳ ҳаст барои манъ кардани ҷанг, лекин давом додани муборизаи Израил зидди Ҳамас. Лекин дар ин кор политикаи Израил ҳамаш бовар карда наметавонанд. Чӣ хел мешавад ки меган во ҷанга бас куниву лекин бо муборизаи хита зидди Ҳамас давом бутӣ. Амрико боша мехоҳад ки роҳ биёва барои пауза кардан дар ҷанг. Ба чӣ мақсад? Дар давоми видео. Далеко не все в Израиле верят в работоспособность предложенной схемы. Ва дар пешниҳоди Вашингтон союзникои худи Беньямин ҷавоб метаҳанд ки ҳолат хеле ҳам безеб мешавад агар ки ӯ розӣ шавад. Ва дар ин пригрозили ее развалом, если премьер примет условия сделки. таҳдидам агар бигем мешава, Беньямин ҷавоб метаҳад. мо дар ҳама тараф кор кардастем то ки асирои худмона баргардонем. мо дар бораи ӯ ҳама вақт фикр мекунем, дар бораи оилаҳошон ва дар бораи шиканҷашон. лекин дар болои и бо мо фикр дорем дар бораи нақшаи ҷанг ки ҳадафи аввал и аз байн бурдани Ҳамас аст. мо боварӣ дорем ки ҳам иша ба анҷом мерасонем, ҳам уша. ман ин гапа гуфтастам на ба хотири оне ки аз аъзои коалитсия ба ма фишор оварданд. ва як имконияти хеле ҳам зури дига дорем ки фитобочка, ҳиҷома, массаж бепул кунем. А что, так можно было, что ли? чӣ гуна ин корро карда метавонед? маълумоти бештар бо рақамҳои дар болои видео. ҳамчунин иё доранд лавозимотҳои динӣ ва доруҳои гиёҳӣ. бидрои хубтар маълумотша бо аз худшон гирем. алло. яъне ки аъзои коалитсия бародор ҳамун гуфтум ку союзникои худаш буданд ки угрожатш карданд ки ҳолат хеле ҳам безеб мешавад агар ки пешниҳоди Вашингтона барои пауза карда дар паузаи ҷанг қабул кунанд. яъне ки хубтар тамошо кунед ози бо ҳамаш ҳама одӣ карда мефаҳмонад сепочка панияд намешавад. яъне чизое ки ман гуфтастам ин оне ҳастай ки мо розигӣ додагӣ будем дар ҳуҷраи ҷанг. Дар як нишасти махфӣ Беньямин Нетаньяху мега ки бале мо метавонем ки ҷанга манъ кунем дар муддати 40 рӯз то ки асиромона баргардонем, лекин мо ҷанга дар умум манъ карда наметавонем.
оттоварӣ. Но мы не можем прекращать войну. лекин ба он нигоҳ накарда ки суханҳои Бенямин Нетаньяху маънои он надорад ки ҷанг ба поён мераса. Ин суханҳоро хуб қабул мекунад Амрико. Яъне ки шаҳрикори Израил фикр мекунанд ки чунин тасмим гирифтан барои пауза кардан дар ҷанг и барои ҳама хуб аст. Риши Сунак, премьер-министри Великобритания. ин хабари хеле ҳам хубе. Ман фикр мекунам ки ҳамас розӣ мешавад бо ин созишномае ки пешниҳод шудагие ки дар навбати худаш кафолат мета барои баргардонидани асиро ба хонаҳои худшон, ки дар навбати худ мо метавонем ки кӯмаки бештар расонем бо газа аз оне ки то имрӯз ҳаст. Мешавад ки муваққатан ҷанга манъ кунӣ барои беҳбудии ҳамаҷониба. Ва аз ҳамин хотир боз ман такрор мекунам ки ин имконията ҳамас истифода мебарад ва ҳаминчунин ба ҷанг хотима мебахшанд. яъне ки мақсади Великобритания инае ки бале ҳамун пешниҳоде ки барои муваққатан манъ кардани ҷанг пешниҳод шудагия аз тарафи Амрико ҳамида розӣ шава ҳамас ҳам то ки мо бештар кӯмаки худмона бутонем бирасонем ва ба ҳамин боҳона ҷанга манъ кунем. Масалан чӣ хеле ҷанг манъ кушӣ дига уже ҳам хеле дига рафтанаш мегири. Главне ки аловша бикушӣ. Лекин бардора муҳим дариҷа мушкили дариҷа оне ҳастае ки тарафи Израил, яъне ки агар ки тарафи ҳамас ҳам розӣ ҳам шава, агар тарафи Израил агрессияи худша нишон дода истае ки ҷанга худша дар умум манъ кардан нестае. Яъне ки биё ма пешакӣ гап назанам, ҳоло якчанд моментҳои дигааш тамошо мекунем. Баъд дариҷа моментҳоиша ки яъне ки хай машава, ма сразу мегум тон ки вероятности ки ҷанг тинч шава, ором шава аз 10% ҳар ду тараф, яъне ки и тараф бовар намекунад ба ӯ тараф ки ӯ тараф сулҳ мехоҳад, а и тараф действителян сулҳ намехоҳад ва медонад ки и тараф медонаша ки ӯ сулҳ намехоҳад. Короче нами хеле каша ама. В Рафехе тем временем продолжаются бои. Согласно сообщениям ООН, в последние дни город подвергся интенсивным израильским авиаударам. По данным БАПОР, все 36 убежищ в районе Рафеха ныне пустуют. Жители были вынуждены их покинуть. Тасаввур кунем бардора, и дар ҳоле ки чунин созишнома пешниҳод шудагие ки бояд тинч шава. Тасаввур кардастем ки Израил бо дар ин ҳолат ҳуҷум дорад. Ва аз ҳама да ҷои муҳимашро қайд кардан дар кӯрае ки гуфта шудагие ки дар кадом дараҷаи созишнома ки набоша, яъне ки дар пауза кардан, пешаи пауза кардан, баъди пауза кардан, Израил намегузорад ки власт дар дасти Ҳамас боша. Ин дар навбати худ шаҳодат аз он метиҳад ки уже кор политический. Яъне ки дар асудаи гап дар бораи мисол одам, марги одам, халос кардани як асир дига не. Именно политически рафтаистае ки дар навбати худ анаковози мо то мехоҳем ба оне ки чӣ ба халқи худи Израил против власт хестан, яъне ки шамози гап мезанем, майда сар кунем. Йоав Галант, министри оборонаи Израил, дар баробари ин амалиёти ҳарбии муҳим бо фармони ма омода шудааст дигар роҳбарони Израил. Дар вақте ки раёнҳоро мо мегирем, дар баробари ҳамин дигар қувваҳо кӯмак мерасонанд то ки хатар биёрад барои ҳукумати Ҳамас, то ки идора аз дасти ӯ равад. Ба ҳеҷ ваҷҳ мо ҳукумати ҳамаса дар сектори газ қабул надорем. Аллакай шумо фаҳмидем ки чӣ қадар мушкиле то ки сулҳ шавад дар ин минтақа. Амрико ҳаракат кардааст ки ягон лазияи кабир ва ягон пешниҳодҳои дар Израил кунад ки розӣ шавад барои пауза кардан. Лекин бозам умед дорад ки агар ки Ҳамас розӣ шавад, Израил метавонад ки беиста. Лекин ман бовар надорам ки Израил метавонад беиста, барое ки шумо тамошо карден ва гӯш кардастен. Прямо баромад шуна мондастам, премьер-министр чӣ гуфтааст. Ҷон Кирби аз қасри сафеди Амрико: мо ҷавоби официале аз тарафи Ҳамас интизорем ва умедворем ки қадами якуми созишнома иҷро мешавад ва умедворем ки дар навбати якум бояд ки давоми 6 ҳафта ҷанг бас шавад. Дар ин вақт ҳар тарафҳо рӯи миз нишаста ба хулосае меоянд ки давомаш чӣ гуна шавад. Яъне ки бародора пешниҳод кардан барои сулҳ ин як тараф места, лекин розӣ кунонидани политикаи Израил ин дигар тарафа. Яъне ки асосан мушкилиш дар ҳамияй. Худи дидастем ки министрои Израила мақсад худи оборонаш ҳам дар инҷа чӣ гуфтастиянд. Талаботи Израил барои сулҳ оне ҳастае ки на танҳо манъ мешавад ҷанг ба хотири баргардонидани асиро, балки бо Израил мехоҳад ки Ҳамас аз байн бара. Яъне ки то Ҳамас аз байн ки набара, Израил наместад. А ира Ҳамас медонад. Пас чӣ гуна дар ин ҳолат метавонад ки сулҳ бошад? Дар инҷа аллакай ҳолат хеле ҳам душвор мешавад. Лекин қасри сафеди Амрико бозам дар инҷа аргументҳои Ҷо Байдена тавассути Ҷон Кирби фаҳмонда тонист ки чӣ гуна
стои тай ҳамас дар розӣ шидан бои яъне ки израил дар розӣ шидан бои созишнома яъне ки израил мега ки розӣ намешавад ба хотири оне ки бовар надора аз оне ки хатар намерасона ҳамас ба ӯ амрико боша бовар кунондестаиша ки тенҷай пауза кинем тамом тенҷай. биёем гӯш мекунем ки чӣ мегӯяд ҷон кирби. мувофиқи маълумоти разведкавии мо ба мисли зарбаҳои 7 октябр ки ҳамас расонид дигар чунин ҳуҷум карда наметавонад, чунки ӯ хеле ҳам заиф шудагиай. бале мо онеро намегӯем ки ҳамас барои мардуми израил хатарнок нест. бале хатарай, лекин мо онеша гуфтаистем ки ӯо чунин имконияти ҳарбӣ дигар надоранд барои хатар расонидан. яъне ки смисли гапо оне ҳастае ки аргументировать кардани худи израил то ки израил розӣ шавад ба ин кор ва ин аргументҳо мегзарад дар мардуми израил, лекин дар власти израил не. анаки омадем дар ҷои муҳимаш дар изҳороту митинги мардуми израил барои чӣ хотир буд. яъне ки мардуми израил ба ин созишнома розиянд, мехоҳанд чунин кора кардан. варианти хеле ҳам хубе барои мардума барои асирошона халос кардан. лекин гарчанде ки чунин аргументҳо аз тарафи гарчанде ки ин хел аргументҳо аз тарафи амрико шидаистай барои ҷанга манъ кардан дар власт нагзаштаистай ку. дар ин ҳолат уҷо чӣ мешавад? резонанс мехеза халқ против власт. яъне ки даҳҳо ҳазори мардуми Фаластин хешу наздикои одамоеро ки асир шудагиянд ва дигар мардум талаб доранд аз израил онеро ки розӣ шава ба чунин созишнома бо ҳамас то ки ҷанг манъ шававу асироро баргардонанд ва ҳамчунин ба ҷавобгарӣ кашида шава премьер-министри израил ки искусственно сунъӣ ҷанга барпо кардааст ба фоидаҳои политикии худаш. ва дар ин кор албатта ки хача хуш кардак эрон ба он нигоҳ накарда ки шумо медонед президентш мурдак ё ин ки киштан, яъне ки хай мавзӯъҳои дигар астае ки мо гуфтем. маълумотҳоеро ки ман интизорам то ҳол баромадагӣ нестай. намедонам чӣ ба кӣ неки мумкин дар оянда дар ин бора видео ҳам кунем. лекин дар эрон чӣ хеле ки ман дар ҳамон видео гуфтагӣ будам, президент гарчанде ки дар шумо ғайриёдӣ ба назар нашава, ин дуюм лицо а якум лицо не. якум лицо аятулло ине одаме ки дар болои экран аста инай аз президент боло. ва ин фикрҳои худшам дар ин бора гуфт. гӯш мекунем чӣ мега. Палестинцы должны на практике отстаивать свои права и заставить сионистский режим отступить. Операция Буля Аль-Аксы в прошлом году была именно тем, что требовалось региону. Наш регион нуждался в этой операции, и она была ответом на эту потребность. Эта операция нанесла решающий удар по сионистскому режиму, и этот режим в результате этого удара оказался в таких обстоятельствах, из которых не может выбраться. Операция 7 октября аннулировала тщательно разработанный план врага. Жестокая атака сионистского режима – это нервная реакция на срыв их плана. Не знаю, понимали ли палестинские командиры, что они делают великое дело, но то, что они сделали, не могло быть заменено ничем другим. ма дар якшиш ҳайронам ки эрон дар вақте ки қасос гирифт ба одамои худаш чӣ хел даҳшат нишон дода тонист ба сари израил. дар ҳоле ки мебинад ки ин қадар тарафи Фаластин заифай, ин қадар дар любой ҷанг, дар любой чӣ хуни бештар аз тарафи Фаластин мереза, чӣ ма наметавонад ҳам хеле даҳшатша дар ҳолати дигар ҳолатҳо нишон битияву дар имрӯз меяд ки не бас накунед. ма шумо бинависед фикротон дар комментария. яъне ки агар ки ма фикр кунам, мисол як фикри солим агар фикр кунем, давомнокии ҷанг зарари бештар мерасонад ба ҳамун тарафе ки заифай. дар ин ҳолат мо медонем ки аз ҷиҳати қувват, аз ҷиҳати бойгарӣ, аз ҷиҳати яроқу аслиҳа израил бартарият дорад дар Фаластин. ин фактай. мисол дар ҳамин любой кадрои ҷангу чизоро бинем ки чӣ хел мардуми Фаластин, чӣ хел одаморо нишон метаҳанд ки суратҳошро нигоҳ мекунӣ пеш аз ҷанг чӣ хел тану туши мисол фарбе хуб доштан, баъд ҷанга нишон метаҳанд. як занака ҳамҷа суратша ма дидам қоқ шидагиай, як занак не кӯдако, занако, одамо аз гишнагӣ мурдаистанд, просто аз гишнагӣ ҳоло тир нарасидашон ва ҳолати ҷанг бурдана дидастем ки чӣ хеле. яъне ки то чанде ҳамира бикашӣ, чӣ хеле ки ман Рамзия Улангулиро мегӯм мекашимшонам, хел зувоншон айдаашон мебуранд, хишон ба фук мезананд. дар ҳолате ки тарафе ки заиф ҳай ҳамун қадар ҷанг давомнок кишидак, ҳамун қадар ба зарари ӯ мешавад. ама намедонам ки вақте ки любой кишваре ки агар ки нахоҳа манъ шидан, бихоҳад ки бо давом битан ҷанга,
пас ҳифз кинен ша, пас ёрдамаш кинен, пас ки ту агар ҷангша бурда бутонад. Агар ёрдамаш намекунен, пас чӣ ба алов мемонен. ин ба мисли оне астае ки мисол вақтҳои мактабитон агар бояд дошта бошен ягон ҷо разбор камера, қати он кас разбор мешавад, ҷуръат мегӯяд братан ма қайтим буза қайтим мегаву, не ки як чертак намезана противниктира. Бояд ки агар тира зур биёран бизананда ба хай омаданда ба хунои биднита тоза мекунам, мега хай ҳеҷ гап намегзарад. Агар не тира ҳалала кардагӣ буд, агар не тира алов мондагӣ буд, тира пеш тела кардагӣ буд, лекин дар вақте ки ҷанг шид, тира кӯмак накард. Гарчанде ки ӯ противникти қади ҷуръош ҳамакаса тира задан. Ай кӯмак накард, лекин ҳалала кардагӣ буд, алов мондагӣ буд. Кишварҳои мусалмони, кишварҳои араб хеле ҳам дар ҷаҳон бисёранд, лекин шумо медонед ки чӣ хел бетараф истодагӣ буданд дар ҳолати ин ҷангу. Ва ин хеле ҳам бада. чӣ фикр дорен шумо? Фикрҳоятатон дар комментария бинависен, лайк мондана фаромӯш накунед. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.